ассалому алайкум дӯстони азиз, апа хӯракҳои ширини ма хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед ва имрӯза видеои худмона сар мекунем аз тарзи тайёр кардани чагалдакҳои зебо, чагалдакҳои болаззат. Маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад: 1 стакан об, 1 қошуқча намак, 1 қошуқча дрожж, 1 дона тухм ва 1 коса орд меравад. духтаро, боз дар рафти видео шумо мебинед ки хамири мо сустиву сахтиш то кадом андозае. ҳама шаданавор нишон додагием. духтаро, ҳазор раҳмати калон ки канали моро интихоб кардена, худи ҳозир тамошо кардестен. ва духтаро, нигаҳ кунед хамири мо чӣ хел тайёр шид. бисёр ҳам хе якҷоя мекунемша, чӣ мегем, бисёр мехелемша, барое ки бояд ҳам хел часпак бишавад. дар инҷа хай чӣ хеле дидестен, мо гашниш дорем, укроп, пиёз, пудина. пиёз бошад, ҳам пиёзи сабз меандозем, ҳам пиёзе ки дар хӯрокҳо меандозем. ай ҳамун пиёзои навам аллакай бозорда биромадагиае. духтаро, пиёзи нав кати бо хӯрок фикр мекунам ки бамаззатар мешавад. дар инҷа хай зеленои худмона реза мекунем. ҳарчанд дар ҳамин канали ма тарзи тайёр кардани чагалдак ҳастае, 1 сол пеш тайёр кардагием. баъд бо дар комментария подписчикои нав зиёд хоҳиш кардан ки апаҷон алафҳои нав биромадагиае, чагалдак тайёр кунен, чизои ҳами ай гиёҳҳо тайёр мешудагӣ тайёр кунен. ина барои шумо духтаро, ина як бори дигар чагалдак тайёр кардам. кадоме ки хоҳиш карда буд духтарако, ина хоҳиши шуморо дар замин намондем. чагалдак тайёр кардем, метавонед ки тамошо кунед. баъд дар комментария нависен ки кӣ хоҳиш карда буд. рости ман ёдам биромадагие ки мара чанд нафар хоҳиш карда буд. мехоҳам ки дар таи ҳамин комментария нависен ки киҳо буданд мара хоҳиш кардан ки чагалдак тайёр кунам. ҳазор раҳмати калон духтаро барои дастгириётон. мо 13 000 нафар шудем. ҳарчанд ки дар ютуб як видеои кӯтоҳ мондум, ҳамон рӯзе ки 13 000 нафар шудем, ма хурсандима натонистам то ҳақиқати ҷашн бигирам. ай хурсандима якта шорт тайёр карда дар ҳамонҷа хурсандии худма қад шумо тақсим кардам. да дуоҳои нағз доден, беҳад хурсанд шудам. духтаро, ҳазор раҳмат ки ҳастен дар бари ман. худованд ҳама акта нигаҳбон бошад. ҳамата ай барои Аллоҳ дӯст медорам. духтаро, хамири моро нигоҳ кунед чӣ хел ваздуш нишидагие. ҷа зеленорам аллакай реза кардагием. дӯстони азиз, дар инҷа шуморо кати апаҷон ношинос мекунам ки дар ширкати атомӣ кор мекунанд. ин апаҷони мо фарзандои хучунам регистратсия кардагианд. мехоҳанд ки мисли духтари хучун дигар занҳоям кор кардан дар ширкати атомиро омӯзонанд. духтаро, агар ширкати атомиро фоидаша намедид дар ин апаҷони мо, ҳеҷ вақт духтари хучуна регистратсия намекарданд. барои ҳамин шуморам шанс аз даст натиҳен. апаҷони мо дар нависен, шумоам регистратсия мекунанд, кор кардана ёд метиҳанд. ин апаҷони мо спонсори беҳтаринанд. ҳамин як дунё занҳои худмон дар таи дасти ҳамин апаҷонмон кор мекунанд. ин апаҷони мо нозукиҳои кора, секрети кора ҳамаша дар ҳамин занҳои мо омӯзондагӣ ҳастанд ва кӯмак мекунанд то ба оилаи бурда мерасонанд занҳое ки аз таи ё регистратсия шудагианд. ширкати атомиро духтарако, ҳамаи шумо медонед ки маҳсулотош чӣ қадар беҳтаринае. дар бораи маҳсулотош зиёд ман дар дигар рекламаҳом гуфтагиам. барои ҳамин зиёд гап намезанам барои маҳсулотош. аллакай ин ширкати атомӣ як намудае шудагие ки рекорди хича задагие. ҳама ай маҳсулотҳои ширкати атомӣ аллакай бохабарае. барои ҳамин нависен номерои рӯи экранда. апаҷони мо шумода бо нозук када кора мефаҳмонанд. агар маҳсулотам хоҳед, шумо дар маҳсулот дастрас мекунанд. лекин боварӣ дорам ки кор мекунед шумо, маъқул мешавад шумода. ай шумо ҳичӣ намеравад духтаро, як бор занг занед, нозукии корро бифаҳмед ва як телефон дар кор мешавад. телефони интернетдор, ватсап, тамом духтаро. ба маблағи 200 сум дар 6 моҳ харид мекунед, як бор тамом.
дар инҷа духтаро ҳамун зеленое ки реза кардагем дар хамири чагалдак мо меандозем. хушрӯяк бо мехелем ша. баъд мемонем то рӯғани мо гарм шидана бо гашта дам мекунам ами хамир. баъдан хеб сирх карда гирифтан мегирем. духтаро як чизи дигарам амҷа мехоҳам гуфта гузарам. зиёд хоҳиш кардем ки причуда тайёр кунам. ана баъд гулмантира оби лаблабу қати сирх карданша ура гуфта будем тайёр кунам. якчанд чизҳои дигар самбусаи турецкира оҳиста оҳиста як печонем ки мо бинем ёд гирем гуфта. бисёр хостаҳо ҳастед дар комментариҳо. ман оҳиста оҳиста ҳамаи ҳамин хостаи шуморо бароварда мекунам. лекин духтаро узри зиёд хафа нашавед. якчанд рӯза ман корам зиёдтаре. мисол ман дорум ози чизҳои пухтагӣ тайёр дорум. ина салат тайёр кардагиам, чебурек тайёр кардам, пирашки тайёр кардам. ин видеоҳома мондан мегирам. баъд хостаҳои шуморо оҳиста оҳиста тайёр карда баровардан мегирам. барое ки духтаро ҳам донишгоҳам сар шидаги дарс рафта омадестам. вақти дипломгирия дарс тайёр кардан дар кор. барои ҳамин камтар корам зиёдтаре. узри зиёд ки дар вақти хостагитон ман хостаи шуморо бароварда карда натонистестам. кӯшиш мекунам ки битонам хостаҳои шуморо сари вақт иҷро карда. барои ҳамин гуфтам як бор дигар дар видео гуфта гузарам ки яке агар хостаи шуморо дертарам ки ман иҷро кардам, бо фикр накунем ки апаҷони мо хостаи моро ба назар нагирифтан. хел фикр накунем гуфта. барои ҳамин дар видеоам як бор дигар ина гуфта гузаштестам. кӯшиш мекунам духтаро ки ҳамун бовар кардагии шумода арзанда бошам. суханҳои маро бо хейтиро хато нафаҳманд ки баъд комментарияда бироянд ҳарчи бигӯянд. инҷа дар ягон курс кушодагӣ нестем. мисол ин апаҷону хоҳарҷонои ман хоҳиш мекунанд. ман хоҳиши худам катӣ ё хоҳиши ҳамин апаҷону хоҳарҷоном катӣ хосташона иҷро мекунам. инҷа ягон курс несте ки мисол ман маҷбур бошам да барои ҳамин корҳоро иҷро кардан. ман маҷбур нестам. лекин ай рӯи одамгарӣ, ай рӯи боварӣ кардаву ай ман пирсидестам. то чени имкон, то чени метонистагим духтаракоро кӯмак мекунам. анамун хейтерое ки ҳастанд бо фикр накунем ки инҷа ягон курс ҳаю инҷа ягон ман курс кушодагиму бояд ман 100% ҳамаи кор ман яъне монуму полни ай қафои ҳамин кор шавам. не хеле неста. ман хоҳиши худам қатъи ва хоҳиши апаҷону хоҳарҷоном қатъи подписчикои худам қатъи ҳамхел тайёр мекунам. барои ҳамин гапҳои ҳархела яке дар комментария бо нашава. духтаро ин гапҳоро барои чӣ гуфтам ки яхе вақти яхел комментария мебиёяд ку мехонӣ нами дар дарунат ку пури гапай не ки намедонӣ ки ҳамон инсонда чӣ хел бирасонӣ гапта. ба навистан ту наметавонӣ ҳамун чизи мехостагита дар ҳамон инсон бирасонӣ. яхел менависанд как будто ки ман курс кушодагиам ва ё ман дар платит кардагиам. баъд чӣ хеле ки ӯво мехоҳанд бояд ман ҳамон хел видео кунам. инем хеле фикр мекунанд ӯво. мақсади комментарияшон ҳамин. яке ягон вақт рецепта нанависӣ дар комментариям хали мегӯяд ки ту бояд дар комментария менавистӣ, нанавистӣ. раз видео кардӣ бинавис. я намуд гап мезанад худи ки вай ман дар ойлик медода бошаву ман бояд ба хости ҳамун бикунам. хай ҳолатҳое ҳастанд ки ман серкор мешавам, ман наметавонам кардам корора. не ки ҳавая хоҳиш кунам мешава ку не ранги зӯрӣ болӣ мегӣ конам тарӣ. барои ҳамин гапҳоро гуфта гузаштам. шуморо яке хато нафаҳмед. хайнам хе духтаро видеои моро оҳиста оҳиста ба анҷом мерасад. ина дирнша бинед чӣ хел хушрӯ пухтагия на рӯғана кашидагия худашда на сахта. инам хе систаки хушрӯа. хай дӯстон то видеои